Фаридуни Фарҳодзод, Юлдошев, рӯзноманигор. 5 феврали соли 1989 дар деҳаи Эҷи ноҳияи Нурато дар оилаи зиёӣ таваллуд шудааст. Хатм кардаи донишгоҳи давлатии Самарқанд. Оиладор, соҳиби 3 фарзанд. Айни ҳол котиби масъули рӯзномаи Овози Самарқанд. ассалому алайкум, хуш омадед ба студияи мо. Сабаб чӣ буд ки шумо касби рӯзноманигориро интихоб кардед? барои чӣ касби рӯзноманигориро интихоб кардед? вақте ки дар мактаби ҳамагони таҳсил мегирифтам, телевизионро тамошо мекардем ё рӯзномаҳоро мехондем, ба кормандони ин соҳа ҳавас мекардам. бо чашми ҳавас менигаристам ва орзу мекардам ки дар оянда кош ман ҳам дар соҳаи телевизион кор кунам, тавассути оинаи нилгун баромад кунаму дигарон тамошо кунанд, ё кош номи ман дар саҳифаҳои рӯзномаву маҷаллаҳо интишор шавад. ва ҳамин орзуи айёми кӯдакӣ буд ки моро рағбатамонро ба соҳаи адабиёт, ба соҳаи фарҳанг, ба соҳаи филология афзуд ва аз ҳамон айёми мактабхонӣ кӯшиш кардем ки дар ҳамин соҳа ба комёбиҳо мушарраф шавем ва дар оянда як рӯзноманигор, як журналист шуда ба камол расида тавассути оинаи нилгун, тавассути рӯзномаҳо баромад созем. ва худо тақдир карда будааст ки имрӯз чанд сол боз дар соҳаи матбуот фаъолият пеш мебарем. рӯзноманигорӣ касби осон аст ё душвор? албатта ҳар як касбе ки инсон интихоб мекунад вобаста ба худ ҷиҳатҳои мушкил ва ҷиҳатҳои осон дорад. ва ман фикр мекунам ки ҳар як касб ба устои худ осон аст. яъне оне ки кӯшиш мекунад, ҳаракат мекунад, барои аз бар намудани касби худ пайваста меҳнат мекунад, барои вай касб мушкилӣ надорад. ва ман гуфта метавонам ки рӯзноманигорӣ касби мушкил аст, мушкилиҳои ба худ хосро дорад. лекин вақте ки шумо дар бораи худ, дар бораи пеш бурдани фаъолияти худ, дар бораи омӯхтани касби худ пайваста ҳаракат мекунед, аллакай ҳамон мушкилиҳо ҳам осон мешавад. имрӯзҳо одамон рӯзнома мехонанд агар аз рӯи ҳақиқат гирем? аз рӯи ҳақиқат гирем, рӯзнома мехонанд. рӯзнома мехонанд, танҳо на ҳар рӯзномаро. рӯзномаҳое ки мақолаҳои ҷолиб медиҳанд, рӯзномаҳое ки мақолаҳои таҳлиливу танқидӣ медиҳанд, рӯзномаҳое ки дарди мардумро мегӯянд, аз дарди мардум ҳикоя месозанд, хонандаи худро доранд. рӯзномаҳое ки бо чӣ гӯем, як ахбор, як мақолаҳое ки аз нуқтаи назари мазмуну муҳтаво дар зинаи поён қарор доранд чоп мекунанд, хонандаи худро аз даст доданд. фаридуни Фарҳодзод рӯзноманигор намешуд, кӣ мешуд? бо як овоз гуфта метавонам ки омӯзгор мешудам ва ҳоло ҳам ин орзуи худро дар дил дорам. мехоҳам ки омӯзгор шавам, ба насли наврас, ба ҷавонон таълим диҳам. яъне агар шуморо барои омӯзгорӣ таклиф кунанд, аз баҳри рӯзноманигорӣ мебароед? бо як овоз гуфта метавонам ки чунин имконият дур намеравем дар оғози соли хоничи нав шуд ва натавонистем ки аз баҳри рӯзноманигорӣ бароем. кӯшиш кардем ки ҳардуро баробар пеш барем. афсӯс ки боз ҷиҳати рӯзноманигорӣ, соҳаи журналистика пурзӯртар баромаду дар ҳамин соҳаи матбуот мондем. оё бо касби худ мефахред? албатта бо касби худ мефахрам, аз рӯзноманигор будани худ ифтихор месозам ва барои соҳаи худро мукаммалтар омӯхтан пайваста ҳаракат мекунам. боре шудааст ки аз касби худ пушаймон шуда бошед? пушаймонӣ не, ҳоло чунин эҳсосотро ягон эҳсос накардам. ягон пушаймон нашудам ва ҳамеша ифтихор мекунам, фахр месозам. ба фикри шумо рӯзноманигор умуман журналисти имрӯза бояд чӣ хел бошад? ба фикри ман бояд ки огоҳ аз тамоми технологияҳои замон бошад, донишҳои замонавиро аз бар карда бошад ва ягона чизе ки барои журналист, барои рӯзноманигор ман дар соҳаи воситаҳои ахбори оммавӣ кор мекунад, он шахсе ки барои вай муҳимтар аз ҳама виҷдон аст. виҷдони рӯзноманигор ин парчами дасти ӯст. рӯзноманигори замони имрӯза бояд ки виҷдон дошта бошад ва ҳамин виҷдони худро парчами худ дошта ҳамеша ба пеш ҳаракат карда баҳри тинҷии ватан, баҳри осоиштагии кишвар, баҳри нумӯу равнақи ҷамъият ва муҳимтар аз ҳама баҳри беҳдошти сатҳи рӯзгори мардум ва ҳифзи ҳуқуқҳои онҳо, ҳал кардани муаммоҳои онҳо хизмат кунад. имрӯзҳо таъмини озодии сухан вуҷуд дорад. ба фикри шумо оё ҳамаи журналистону рӯзноманигорон аз он истифода мебаранду ҳақиқатнигорӣ мекунанд? вақте ки ба таърих назар меафканем, мебинем ки дар ҳар давру замон баробари ҳақгӯю ҳақҷӯйҳо маддоҳон низ бисёранд.
و در زمان امروز هم گفته میتوانیم که چنین روزنامه‌نگاران مداح نیز به نظر میرسند که به واسطه تنها با وصف، ستایش، تعریف سر و کار دارند و آنها را درد جامعه مهم نیست، بلکه آنها را منفعت شخصی خود مهمتر از همه است. در برابر روزنامه‌نگاران با وجدان، روزنامه‌نگارانی که کسب خود را تنها برای منفعت، برای فایده دوست می‌دارند، بسیار به چشم می‌رسند. تشکر برای صحبت و تشریف. بار دیگر خوش آمدید. تشکر زیاد برای شما هم که همچون لواءبرداری زبان مادری بهر رواج و گسترش آن سهم می‌گذارید. هیچگاه در این کار زحمت طلب، مشقتناک خسته نباشید. همیشه سربلند و پیروز باشید و در خوشی‌ها دیده به دیدار رسد. صحت باشید.